Ҷамшид, ама бачаҳо, гӯш кунед. Барои ҳам ҷамъшидагитон аввал ки раҳмат. Фаҳмидем, ки ҳам минтақаи Қурғанда Ламанос ватандӯстора. Ба хотири ҷамъ шиданатон ҳазор раҳмат. Ҳай, бибурем, агар унҷа сардори шӯъба бо гапоша мезанад, лозим шида байни худмона ба ихтиёрам. Ҳай, унҷа акмона ҳози бурда дар дури ҷанг намепартояну резерв мерем, местем, лозим шуд, мерем. Ҳай, барои ватани худмона. Ҳозираш да айнуми ҳаму сардори шӯъбаи корҳои дохилӣ ба ҳамаи бачаҳои Ламанос ҳазор раҳмат гуфту, агар чӣ боша, биёреншон, гу ман миннатдорима изҳор мекунам. 12 нафар да форма мепӯшем, ман хидм кати куҷое бидан, ҳамҷо мерем. Гӯш кунед, бачаҳо, имрӯза барои ватан ҳама дар корем, ягон ҷои хафогардӣ неста. Ҳама вақт Ламанос дар пеш буд и дар пеш мемонад. Гӯш кунед мара, агар дар кор шид, ҳама каса мерем. Ҳамин рӯз, ҳамин лаҳза ҳама каса мерем барои ватану. Фаҳмидем, бачаҳо? Ҳамин хел аста ё не? Бале. И бачаҳои Ламанос ҳама вақт дар пеш. Ман афсари калон, равоншинос, корҳо ҷавонони дивизияи 11-уми тирандози савора дар гарнизони вилояти Суғд миннатдории худро ва афсароне, ки аз вилояти Хатлони шаҳри Бохтар омаданд, миннатдории худро баён мекунам, ки барои ҳифзи марзу буми ватан ба вилояти Суғд омада, барои ҳимоя кардани ватану миллати худамон ба минтақаи мо ҳозир шудаанд. Ва гуфтаниам, ки мо ҳамакаса метавонем душмане, ки аз берун ба дохили Тоҷикистони азизи мо ворид мешавад, несту нобуд созем ва сарбаландона Тоҷикистони худро ба пеш барем. Тоҷикистон! Ба пеш! Тоҷикистон! Ба пеш! Тоҷикистон! Ба пеш! HM Records. Нанги номуси тоҷик бозича нест, бозӣ накӣ. Ҳатто ба гарди хоки мо даст дарозӣ накӣ. Кӯшиш накӣ ба силоҳу ба сипоҳу ба зиреҳ. Канда ворух аз мо банда кишоен зигиреҳ. Хафо бигард, бародар, ҳамсоягида хуб нест. Раҳи ҳалли масъала ҷанги ҷӯшу лату кӯб нест. Хафо бигард, ҳамсоя, бас дигар рехтани хун, бас дигар даъвои кандани гӯшту пӯстай нохун. Мақсади мо дигарай, зеби ду ҳамсоя ҷанг нест. Сирхи даиду парчам хун мақсади ранг нест. Қафо бигард, ҳамсоя, нигоҳ ки ҷои ту танг нест. Ба сабрай тоҷики мо не ки беору бенанг нест. Ҷанг хости, дромадӣ, диди чӣ бидани духа, диди ку ки бидани халқи далери воруха. Қафо бигард, намон, халқи мара ноором шавад. Давои беҳуда тамом, ки ҳамин рӯз тамом шавад. Эй ватан, ту моворе писар дорӣ, зидди рақибот моворе сипар дорӣ. Эй ватан, ту пораи ҷони мои, ранги мо чанд миллиони дигар дорӣ. Эй ватан, то ҷон дорем дар бадан, ба дифои ту тайёрай ҳар як ҳамватан. Ҷону тан фидои и хоки муқаддасат, эй ватан, эй ватан, эй ватан. Ҳар он кас ки оташи ҷанги кинара барафрӯхт, дар оташи ҷанги кина ки дар дод, худ бисӯхт. Касе ки ба душманӣ халқи мара ноором кард, пушаймонай, қоил шид, ки кори хатову хом кард. Беиҷозат омадӣ, кишодӣ дари мара, беҳуда санга задӣ, хун кардӣ сари мара. Сабаб шидӣ ту рехти хуни бародари мара, беҳуда рехти ту ашки чашмои модари мара. Худоё, худат метиву худат мегирӣ ҷона. Худоё, саришта ки душмани Тоҷикистона. Худат медонӣ, тоҷик нест бадхоҳу бадандеш. Наги ай моҳи шиёра Тоҷикистон ба пеш, ба сӯи ободиву озодиву сулҳу салоҳ, ба сӯи деги сияҳ не, ҳама вақт ба сӯи моҳ. Мо нестем тарафдори рехтани хуни бегуноҳ. Тоҷикистони мо ба пеш, чоҳ кано зери чоҳ. Эй ватан, ту моворе писар дорӣ, зидди рақибот моворе сипар дорӣ. Эй ватан, ту пораи ҷони мои, ранги мо чанд миллиони дигар дорӣ. Эй ватан, то ҷон дорем дар бадан, ба дифои ту тайёрай ҳар як ҳамватан. Ҷону тан фидои и хоки муқаддасат, эй ватан, эй ватан, эй ватан. Здравствуйте. С утра читаю кыргызских сайтов, и там, к сожалению, очень много вранье и гадости они пишут. Вот коллеги из Кыргызстана пишут, чтобы якобы то, что случилось на границе, виновны все этого, это были провокаторы со стороны таджикского народа. Хотя кыргызские журналисты очень хорошо знают, что всегда провокаторы были и будут со стороны кыргызского народа. И власть Кыргызстана всегда, вместо того, чтобы наказать таких провокаторов, а наоборот им награждали. Вместо того, чтобы завести уголовные дела против таких провокаторов, которые стали причинами смертей мирных таджикских людей, они были награждены. И вот такие журналисты писали о них как о героях. И за это им еще должно быть стыдно. Вы как интеллигентный народ, я имею в виду журналистов, вы как интеллигенты, как информирование людей, вы знаете по документам, кому принадлежит те земли. Если простой народ не знает, кому принадлежит эта земля, то вы, журналисты, это очень хорошо знаете. И вы, когда пишете вот такие гадости и вранье, вам должно за это быть стыдно. Чӣ хел мезгарем дуду хоки қирғизда. Усайка синема биги, ҳайк, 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 тинҷай. Ягон таша ёфте, мезанем, бо зинда бошам мезанем. Ира. Диди? Полный Қирғизистона. Кори кардагишон дарди сари хичон шидина. Ёра ки мегӯянд, сари моро вайрон кунам. Ай ҳами лав то ҳамун лава қири қирғиза, қирғинак омадай, қирғиза қирғинак, келечек, келечекиш чӣ боша? Ин ноодаморо Худованд нишон додина, сари моро вайрон мекунад. Мо тоҷикем охи, шумо қирғиз нахо хитона ба мо баробар кунем, бугӯ.